ҳаракати Толибон пас аз хатми даргириҳои шадид дар Панҷшер, пушаймон ва хостори музокира бо ҷабҳаи муқовимат аст. Ба ин хотир онҳо ба Абдуллоҳ Абдуллоҳ, раиси собиқи Шӯрои мусолиҳаи миллии Афғонистон ва чеҳраҳои шинохтаи панҷшериҳои сокини шаҳри Кобул муроҷиат карданд. Манбаи огоҳ аз ин гуфтугӯҳо дар Кобул ва Sputnik Тоҷикистон гуфтааст, баъд аз хатми даргириҳои шадид ва ақибнишинии нерӯҳои ҷабҳаи муқовимат Абдулҳақ Васиқ, раиси истихбороти иморати исломии Толибон, ба манзили шахсии Абдуллоҳ Абдуллоҳ рафтааст. Он ҷо як маҳфил бо ширкати ин ду нафар ва иддаи аз олимону бузургони панҷшери сокини Кобул барпо шуд. Олимону бузургони панҷшери сокини Кобул барпо шуд ва масъалаи Панҷшерро ба баррасӣ гирифтанд. Васиқ гуфт, ки ҳукумати Толибон аз ҳамла ба Панҷшер пушаймон аст. ӯ аз Абдуллоҳ ва бузургони Панҷшер хост, ки бо нерӯҳои муқовимат дар дара тамос гиранд ва шарту шароити поён омаданашон аз кӯҳҳоро баён кунанд. Гуфт манба, бузургони Панҷшер 4 шарт пеши Васиқ гузоштанд, ки бино ба онҳо нерӯҳои Толибон бояд аз Панҷшер комилан хориҷ шаванд, ҷангро кулан қатъ кунанд, кафолат диҳанд, ки ба мардум дигар кор нахоҳанд гирифт ва тамоми таҳримҳо аз ҷумла қатъи барқу мухобирот, назири телефону интернет, манъи вуруди маводи ғизоӣ ва дигар эҳтиёҷоти мардумро лағв намоянд. Ин манба мегӯяд, Толибон ба ин натиҷа расиданд, ки ҳамлаи онҳо ба Панҷшер ва ҷинояташон дар ин дара хатои бузурги сиёсии онон аст, зеро дар саросари ҷаҳон амалкардаҳои онҳо дар Панҷшер ба шиддат маҳкум мешавад. Панҷшер шаҳди ғалабаро дар коми онҳо талх кардааст, миёни худашон ихтилоф сар задааст. Аз ин сӯи дигар мардуми Панҷшер сахт уқдаманд шудаанд ва ин таҳқиреро, ки диданд, ба зудӣ нахоҳанд бахшид. Фикри бузургони Панҷшер ва Толибон ҳам онро пазируфтанд. Ин аст, ки фақат рӯи кор омадани як ҳукумати ҳамшумул вазъро сода мекунад, гуфт манба. Ба қавли ӯ, ин суҳбатҳо то баргузории ҷаласаи сарони созмони ҳамкории Шанхай ва мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бо Имронхон, сарвазири Покистон, дар душанбе иттифоқ афтода буданд. Дар ин мулоқот роҳбарони Тоҷикистону Покистон ба ин натиҷа расиданд, ки барои музокирот миёни ҷабҳаи муқовимат ва Толибон дар Тоҷикистон талош хоҳанд кард, зеро ҳар ду тараф рӯи кор омадани як ҳукумати ҳамшумул бо иштироки тамоми ақвом Афғонистонро роҳи ҳалли буҳрон медонанд. Дар ҳамин ҳол ҳофиз Мансур, як узви шӯрои ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон таҳти роҳбарии АĽМАД МАСޫД ба Sputnik Тоҷикистон гуфт, ин талоши Толибон беҳуда аст, бахусус ки қазия аз дасти Абдуллоҳ Абдуллоҳ берун рафтааст. Вай гуфт, шартҳои ҷабҳа чунин буду ҳаст. Толибон бояд расман эълон кунанд, ки ҳамлаашон ба Панҷшер иштибоҳ буд, волии номниҳоди худро ба Кобул пас бихонанд ва тамоми нерӯҳои худро аз Панҷшер хориҷ кунанд. Ин пешниҳодоте аст, ки қабл аз ҳамлаашон ба Панҷшер барои онҳо гуфтем. Раиси ҳайаташон Амирхон Муттақӣ буд. Толибон аз назари сиёсӣ дар Панҷшер шикаст хӯрдаанд. Як моҳ зиёд гашт, аммо ҳеҷ кишвар онҳоро эътироф накард ва кӯмаке ҳам барояшон ваъда нашуд. Бо гузашти замон қувваҳои низомиашон шикаст мехӯрад, гуфт ҳофиз Мансур. Бо суқути Кобул дар 15 августи соли равон, Толибон 33 вилояти Афғонистонро пурра ишғол карданд ва танҳо вилояти Панҷшер аз зери султаи онҳо хориҷ буд. Дар ин дара тамоми нерӯҳои зидди Толиб аз саросари Афғонистон ҷамъ омада таҳти роҳбарии АĽМАД МАСޫД, писари Аҳмадшоҳи Масъуд, қаҳрамони миллии Афғонистон, ҷабҳаи муқовимати миллӣ алайҳи Толибонро таъсис доданд. Бино ба иттилои мувассақе, ки дар ихтиёри Sputnik Тоҷикистон қарор гирифт, музокирот миёни ҷабҳаи муқовимат ва Толибон ҳанӯз 17 август шурӯъ шуда, охирин давраи музокирот 15 август 25 август бидуни натиҷа ба охир расидааст. Толибон шурӯъ аз 31 август ҳамлаҳои худ ба Панҷшерро оғоз намуданд, фақат пас аз 7 рӯз бо кӯмаки тайёраҳои бесарнишин ва нерӯҳои ҳавоии Покистон муваффақ ба ишғоли маркази вилоят ва рӯстаҳои канори роҳи асосии дара шуданд. Нерӯҳои ҷабҳаи муқовимат ба дараҳои фаръӣ ақибнишинӣ карданд.